салом алейкум. Ассалом. ман мехостам назари шуморо дар бораи ҳавои чанд рӯзи ахир дар Душанбе бипурсам. ҳаво бисёр гарм мебошад ва мо бисёр вақт рӯзҳоамонро қариб хӯрдан мешавем дар ҳамин ҳавои гарм ва ҳозир мумкин нест ба берун баромадан бисёр вай шуда имкон бисёр гарм шудааст ва одамҳо мегӯянд ки мардум гуфтанд ки бо вай зонтик ва очки қатъӣ бояд мо дар берун бароем ки бисёр ҳаво гарм шудааст ва градусаш то 40 градус рафтааст. мо фақат дар хона гузаронда истем, берун намешавад. من هر روز خطی جورم همجا میرم و بازی میکنم میرم سمساماف که آزرم میره اینجا آبار فروش тобистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон имсол хело ҳам гарм омад ва хело ҳам гарм омад, хусусан дар моҳи шарифи Рамазон. Дар рӯзҳои аввали моҳи шарифи Рамазон ҳаво хело ҳам гарм шуд, бо хусусан мардуме ки бо рӯзадор ҳастанд. Аз гармии зиёд, аз офтоб шахс метавонад ба ягон масалан касалии дил, ба ягон беморӣ ки аз офтоб залал мерасонанд бисёртар залал доранд.